дар шаҳри қазони федератсияи русия аввалин бозиҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ҷараён дорад, ки дар он варзишгарони Тоҷикистон ширкат доранд. тибқи барномаи мусобиқот рӯзи 9 сентябр намояндагони риштаи ҷудо миёни ҷавонони солҳои таваллудашон 1999-2003 рӯи татами баромаданд. кишвари моро дар ин мусобиқа аз рӯи варзиши ҷудо се варзишгар Абубакр Шеров дар вазни 66 килограмм, Амирҷони Насимҷон дар вазни 90 килограмм ва Абубакри Акобир дар вазни зери 100 килограмм муаррифӣ карданд. Абубакр Шеров дар вазни 60 килограмм дар даври аввал озод буд ва рақобатро аз даври дуюм бо намояндаи кишвари Қирғизистон Айбек Улу Кубаничбек оғоз намуд. варзишгари тоҷик баъд аз гирифтани 3 шидо мувоҷиҳи шикаст гардид. Абубакр Шеров дар даври тасаллубахш бо намояндаи кишвари Узбекистон Азизбек Ортиқов рақобат намуд. дар ин нерӯсанҷӣ вақти асосӣ бидуни натиҷа ба анҷом расид ва паҳлавони тоҷик дар вақти тиллоӣ бо як усули зебо бар ҳарифаш ғалаба намуда ба даври дигар баромад. дар рақобати дуюми тасаллубахши худ Абубакр Шеров бо варзишгар аз кишвари Озурбойҷон Наҷафов Яшар нерӯсанҷӣ кард. дар аввал ҷудокори озарӣ як вазери кор кард, аммо дар идомаи рақобат Абубакр бо талошҳои худ тавонист ки ин рақиби худро бо ипон шикаст дода барои ба даст овардани нишони биринҷии бозиҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақим имкон пайдо намояд. варзишгари Тоҷикистон барои ишғоли зинаи сеюми ифтихорӣ бо варзишгари дигари Озурбойҷон Элчин Гусейнов сабқат кард. Элчин Гусейнов дар як ҳолат аз усули зидди ҳуҷум истифода бурда варзишгари тоҷикро дар ҳолати осаи комик нигоҳ дошт ва ғалаба ба даст оварда барандаи нишони биринҷии бозиҳо гардид. варзишгари дигари тоҷик Абубакри Акобир дар вазни то 100 килограмм бо мизбони бозиҳо Лев Саркисян дар марҳилаи чорякниҳоӣ ба майдони рақобат баромад. дар ин нерӯсанҷӣ варзишгари рус ҳарифи тоҷикистонии худро дар ҳолати осаи коми нигоҳ дошта ба пирӯзӣ даст ёфту ба марҳилаи дигар баромад. дар даври тасаллубахш Абубакри Акобир аз варзишгари Озурбойҷон Каримли Адил мағлуб гардида аз идомаи мубориза барои дарёфти медали бозиҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бенасиб монд.